аз 1 январи имсол ширкатҳои воридкунандаи бензин барои овардани ин навъи сӯзишворӣ бояд аз идораи Тоҷикстандарт шаҳодатнома бигиранд. Суҳроб Ашурзода, намояндаи Тоҷикстандарт, рӯзи 5 феврал дар нишасти хабарӣ гуфт, нархи шаҳодатнома зиёда аз 4 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. Соҳибкорон дар гузашта як далели афзудани нархи маҳсулоти воридотиро ба бештар шудани харҷҳояшон вобаста медонистанд. Хабарнигорон низ ҳамин масъаларо бо намояндагони Тоҷикстандарт дар миён гузоштанд. ин ба нархи сӯзишворӣ чандон таъсир намегузорад, ҷавоб дод Суҳроб Ашурзода. Дар Тоҷикстандарт гуфтанд, шаҳодатнома барои овардани бензин бори аввал ҷорӣ мешавад. пештар танҳо воридкунандагони гази моеъ чунин санадро дастрас мекарданд. Дар Тоҷикистон беш аз 10 ширкат ба овардани бензин машғуланд. Ба иттилои масъулони Тоҷикстандарт, то ҳол Газпромнефт Тоҷикистон ва Ориё Тиҷорат шаҳодатномаро барои овардани бензин дастрас карданд.